салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барса-ТЖ. ҳайати роҳбарону моликони Барселона нақшаи зидди буҳронии дастаро қабул кардан ва мувофиқи он на камтар аз 600 миллион евро ба даст меоранд. ҳамин тавр метавонем бигӯем ки Барселона наҷот ёфт. Барселона барои муҳофизатгари Севилия Жуэл Кунде 60 миллион евро ва бо 3 футболбози дигарашро барои интихоб пешниҳод кардааст. Президенти Реал Флорентино Перес Барселонаро яке аз ду бошгоҳи беҳтарини ҷаҳон қайд намуда гуфтааст ки ҳарчи зудтар мехоҳад ки Барселона баргардад. Президенти Барса Жоан Лапорта мехоҳад ки маросими видо бо Мессиро барпо намояд, чунки то ҳол ӯ барои бемаросим гусел кардани Месси ғамгин аст. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, шумо метавонед ҳамаи бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса-ТЖ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона маҷлиси калон барои ояндаи бошгоҳро ҳал намудан барпо кард ва дар он Жоан Лапорта иброз намуд ки бошгоҳ бояд ду қадами ҳалкунанда барои аз қарз халос кардани худ гузорад. Қадами аввал ин аст ки бояд 49% саҳмияҳои Барселонаро фурӯшанд ва барои он наздики 200-300 миллион евро фоида ба даст оранд. Аммо фурӯши ҳуқуқҳои Барселона муваққатӣ хоҳад буд, чунки Лапорта фармон додааст ки танҳо ҳамон пешниҳодҳоеро мавриди омӯзиш қарор диҳанд ки дар он бошгоҳ тавонад дар оянда баргашта 49% саҳмияҳояшро харад. Қадами дуюми бошгоҳ ин фурӯши 25% ҳуқуқҳои телевизионии худро ба муҳлати 25 сол ба фурӯш гузошта, аз он камтар аз 450 миллион евро ба буҷа ворид созанд. Нақшаи зидди буҳрониро роҳбарияти Барселона аллакай қабул кард ва ин хушбахтона барои мухлисони Барса гувоҳӣ аз он медиҳад ки Барселона буҳронро паси сар намуда боз ба топ дастаи Аврупо шудан шурӯъ кард. Президенти Ла Лига Хавиер Тебас ҳатто ба сиёсати трансферии Барселона мудохила намуда, Барселона таҳдид мекард ва фишор меовард ки бо ширкати СВС шартнома баста тамоми ҳуқуқҳои телевизионии худро ба муҳлати 50 сол аз даст диҳад. Вале Лапорта ошкоро гуфт ки чунин қарор дар оянда Барселонаро дубора зери хатар қарор медиҳад. Яъне ки муваққатан аз қарз халос шуда дар оянда аҳволи Барса метавонад аз ӯзира дида бадтар гардад. Шахсан ман вақтҳои охир фикр мекардам ки дигар чорае надорем ва бояд пешниҳоди Тебасро қабул намоем. Вале Лапортаи зираки мо билохира роҳи ҳалро пайдо кард. Сармураббии Барселона хави шахсан худаш талаб намудааст ки ба муҳофизатгари Севилия Жуэл Кунде дар мавсими оянда сахт ниёз дорад. Ҳарчанд ки ҷониби Севилия иброз намуд ки ягон футболбози иловагиро дар трансфери Кунде қабул намекунад, вале Барселона бо онҳо 60 миллион евро ва бо 3 футболбози дигарашро барои интихоб пешниҳод кард. Оскар Мингеса, Рики Пуш ва Мартин Брейтвейтро каталониҳо омоданд ки дар 60 миллион евро пешниҳодшуда илова намоянд. муҳофизатгари фаронсавиро худи хави мехоҳад ва дар сурати дигар Барса кӯшиши ба имзо расониндани Калиду Кулибалиро аз Наполи мекунад. Аммо Кунде қатъан мехоҳад ки танҳо дар Барса карьерашро давом диҳад. Челси масалан 90 миллион евро ба Севилия пешниҳод кардааст, вале Севилия ҷавоб додааст ки Жуэл Кунде ба ғайр аз Барселона ягон вариантро омӯхтан намехоҳад. Ба фикри шумо Кунде беҳтар аст ё ин ки Кулибали? Дӯстон, канали UTKA аллакай барои шумо ставкаҳои ройгон омода кардааст. Дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. Мехоҳам ҳаминро қайд кунам ки аз рӯи ставкаҳои пешниҳод карда онҳо нафарони зиёд маблағи худро ду баробар бештар карданд. Яъне агар шумо дар кисаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои ду баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои UTKA такя кунед. Бачаҳо аз UTKA дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. Ссилкаи Телеграм канали UTKA дар описанияи ин видео. Дароед ва пул кор кунед. Президенти Реал Мадрид Флорентино Перес дар мусоҳибаи охирини худ дар бораи вазъи иқтисодии Барселона чунин гуфт: дар зиндагӣ вазъи хубу бади иқтисодии ҳамаи дастаҳои ҷаҳонро интизор аст. Барселона яке аз гаронтарин бошгоҳои дунё маҳсуб мешавад ки арзишаш 4-5 миллиард евроро ташкил медиҳад ва онҳо президенте доранд ки метавонад Барселонаро аз ин бурҳон наҷот диҳад. Бо Лапорта мо муносибатҳои хуб дорем. Ҳар рӯз дар алоқа нестем, аммо ҳар вақте ки моро чизе нигарон кунад, мо бо якдигар суҳбат мекунем. Шуморо беҳтарин классикаҳои интизор аст, фақат каме сабр кардан лозим. Мо бо Барселона ду бошгоҳи беҳтарини ҷаҳонем ва бозии моро дар классико бештар аз 600 миллион нафар дар саросари ҷаҳон тамошо мекунад.
ҳарчанд ки Реал рақиби ашадии Барселона аст, вале Флорентино Пересро эҳтиром накардан бисёр душвор аст, чунки бе ягон тарсу ҳарос ошкоро президенти Ла Лигаро гуфт ки Ленин чӣ гуфтагӣ аст. Дуруст, ҳар кас гӯи худашро хӯрад. Перес гуфт ки президенти Ла Лига чӣ ҳуқуқ дорад ки дар корҳои дохилии Барселона ва ё трансферҳои ӯ дахолат мекунад. Барселона президенти худашро дорад ва худаш мушкилиашро ҳал карда метавонад. баъди ин суханони Перес Барселона дигар зери фишори тебас қарор нагирифт. акнун Барса худаш мустақилона мушкилиашро ҳал карда метавонад. ба фикри шумо суханони Перес дар бораи Барселона самимиянд ё ин ки не? Президенти Барселона Жоан Лапорта дар мусоҳибаи худ оиди бемаросими видео рафтани Месси чунин гуфт: аз ҳамон рӯзе ки Месси рафт, ин кор маро хеле ғамгин намудааст. агар касе тамоми ғолибиятҳои Барселонаро фақат ба Месси нисбат диҳад, ман розӣ мешавам. дар 20 соли охир бе Месси Барселона ба чунин муваффақиятҳо ноил намегардид, зеро ӯ калиди асосии муваффақиятҳои Барселона буд. барои ман Месси ҳамеша дар Барселона аст, вале мутаассифона вазъият моро маҷбур сохт ки рӯҳоямонро иваз намоем. дер ё наздик мо маросими пурифтихори видео бо Мессиро барпо мекунем ва то даме ки ин нақша амалӣ нагардад, ман орому осуда фаъолият карда наметавонам. Барса ҳарчи зудтар бояд ин корро иҷро кунад. аввал ин ки бояд Мессиро аз даст намедоданд, дуюм ин ки пушаймонӣ суде надорад. ба фикри шахсии ман маросими видео бо Месси бе гузоштани ҳайкали ӯ дар назди даромадгоҳи асосии КАНАЛ маъное надорад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ин ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.